нафари 120 сола ки умрашро ба меъморӣ бахшида буд, дирӯз бар асари куҳансолӣ даргузашт. Халифа Меъроҷиддин, машҳур ба Халифа Меъроҷ, соли 1901 таваллуд шуда умрашро ба кори сохтмонӣ ва меъморӣ гузаронида буд ва рӯзи гузашта бо беш аз як қарн зиндагӣ аз дунё чашм пӯшид. Гуфта мешавад ки марҳум ба ҷуз аз осори меъмории худ табиати шоирӣ дошт ва гоҳ-гоҳ аз ашъори худу шоирони бузурге ба монанди ҳофизу саъдӣ ва румӣ қироат мекард. ҳамчунин Халифа Меъроҷ дар ташкили вилояти Балх нақши муҳим бозидааст ва ҳамчун меъмори Балх маъруф аст. Вай бисёре аз сохтмонҳои ин вилоят аз ҷумла таъмири мақоми вилояти Балхро ба дастони ӯ сохта шудааст.